ҷамъияти матлуботи шаҳри Турсунзода дар мавсими зимистонгузаронӣ ҳамасола бо мақсади таъмини аҳолӣ ва ташкилоту идораҳо мувофиқи имконият ангишту ҳезум, пиёзу картошка, ғалладона аз хоҷагиҳои коллективӣ, фермерӣ, кооперативҳои истеҳсолии шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғду Хатлон маводи хӯрока захира менамояд. Дар нақша 30 тонна захираи пиёз ва 30 тонна картошка ва 20 тонна ангиш мебошад ки худи ҳоло ин аз ҳисоби худи ҷамъияти матлубот ин нақшаҳо барзиёд иҷро гардид ва аз тарафи соҳибкорони ҷамъияти матлубот боз ҳам захираи маҳсулотҳо идома дорад. беморхона ва дармонгоҳҳои шаҳру деҳот низ барои гузарондани тирамоҳу зимистон маводи хӯрока ва ангишту ҳезум захира намуданд. ҳамаи маводҳои хӯрокворӣ ки ба нақша гирифта шуда буданд 100% иҷро шуданд ва дар анбори беморхона захира карда шуданд. инчунин маводҳои сӯзишворӣ ва молиданӣ барои таъмин намудан аз ҷониби маъмурияти беморхонаи маркази шаҳри Турсунзода ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуд шартнома баста шудааст ки ин ҷамъият беморхонаро дар давоми сол бо маводҳои сӯзишворӣ бемаҳдудият таъмин менамояд. бояд гуфт ки имрӯз дар ҳудуди шаҳр зиёда аз 100 муассисаҳои таълимӣ фаъолият доранд ки ҳамаи он пурра бо маводи сӯзишворӣ таъмин гарда синфхонаҳои мактаб омодаи зимистонгузаронӣ мебошанд. соҳаи мори шаҳри Турсунзода ба мавсими зимистонгузаронӣ соли 2019-2020 пурра омодагӣ диданд. то имрӯз дар муассисаи таълими шаҳри Турсунзода 652 тонна ангишсанг, 574 метри куби ҳезум захира карда шудааст ки пурра ин ба мавсими зимистони соли 2019-20 басандагӣ мекунад. аз шӯъбаи манзилии коммуналӣ ва муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди шаҳри Турсунзода иттилоъ доданд барои гузарондани тирамоҳу зимистон ба таври кофӣ қуму намак захира карда шуда ҳамаи техникаҳои барфдозакунӣ омодаи кор мебошанд. барои зимистонгузаронии солҳои 2019-2020 ба пуррагӣ омода аст. яъне сӯзишвории дизелӣ иҷроиши нақша 100%, бензин 100%, қум 105%, намак 132%, ҳезум 100%, техника вобаста шуда 9 адад пурра 100% омода мебошанд. муассисат аст барои зимистонгузарони соли 2020 аз рӯи нақша чорабино ва зимистонгузаронӣ омода мебошад. аз рӯи нақша қум 700 куб, ангиш 5 тонн, ҳезум 4 куб, сӯзишвории дизелӣ 2000 литр, намак 36 тонн мебошад ки ҳамаш ба пуррагӣ тайёр шудагӣ. хулас мо гурӯҳи эҷодӣ аз муассисаҳои дахлдор барои омодагӣ ва бемушкилӣ паси сар намудани тирамоҳу зимистон дидан кардем, аммо то чӣ андоза амнияти сокинон таъмин мегардад инро фақат вақт нишон медиҳад.